با خدا بسیار سوال خوب، ولی من هم نمیدونم از کجا میدونم. اوه جناب راهب از او پرسیم. یه دقیقه اکای پو я савол тием шумо пеш аймачитон дур омадан торат мекунен ё не якам рост шагаб зада ахӯ дар динтон торат кардан аст ё не а ин чӣ хел савол ҳастан биақлҳо агар ҳозир гурезам аниқ фаҳмидааст пасам мешавам чӣ кор кунам ҷаноби роҳиб ё ба дилаш гап зада истодааст ё тоҷикиро намедонам ман фикр кардам ки кара ба фикрам моро дастмол мекунад ба худо дастмол карда истодааст бахшиш домло вақтатонро гирифтам рав ҷавоб равед равед майли равед